салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. чӣ хеле ки мебинед, имрӯза видеои мо аз анамин румолҳо ва матоъҳои Дубай сар мешавад. ма нархошона нишон метиҳам. тозаян, ҳамааш сифатҳои якум ва бинед ки бисёр нархош арзон шудагиа нисбатан ба нархҳое ки буданд. анаи вай ҳаст. бинед румолҳо 180 сомон. ино аз анами королевский барх тайёр карда шудагиай, тоза дубайский. аз ҳамин румолҳои шолдор, мисол инам хел нигина неву, ҳам хел шол ҳаст ва материалаш боша ламираж аст ва ё арзонанд. И боша ами тоза дубайский хидаш. румол фирмини чӣ хеле ки меган. марҳамат, хеле нархи нақс кардагиан. ин румолҳо аз 200 сомон боло буданд. ҳозир 180 сомонӣ. иҷада бо анамин астай. инаи материалшон 1150 сомон. аз ин дигар вайёшам ҳаст рангош. ҳозир охири видеода мебинед. бисёр рангои хушрӯ ҳозир ҳамин намуд материал мо дадай. баъд анамин королевский бархтора арзон кардиян. ино 500-550 сомонӣ буданд. ҳозир 470 шид. ина тамошо кунед ва сабабша ма пурсидам барои чӣ арзонтар кардагиед. гуфтанд ки ино ҳозир ки савдо нест, бисёрам нархҳора вай кардем, арзон кардем, чӣ хеле ки мегӯянд распродажа кардем, ки мисол савдо кушода шава. хулоса намихе рангҳои бархито будай, королевский бархит, ҳамин рангош мондагиай, намедонам. гуфтам бори нав мешава, дигар рангошам меоя, намедонам ака ӯ рангҳои дигараш биёя, нархаш ҳамин нарх мемона ё намемона. иш номаълум дӯстони азиз. ҳамун нархҳое ки савдогаро ба ма пешниҳод мекунанд, ма ба шумо мерасонам. анами рангошам ҳаст. рости дар видео хушрӯ наомадай, тарафи офтобӣ буд. рангошон ҳамое ки нав ба навор гирифтам, чӣ хел мегӯям, бенур омадагиай, безеб омадагиай. дар ҳақиқат ай наздик мебинед беҳад хушрӯай. ана ин намудоям итальянский комбахто дӯстони азиз 830 сомонӣ шидян. ино намедонам 1000 сум буданд ба фикрам. ҳозир 830 сомонӣ. ина марҳамат, касое ки мехоҳед бинед ва омада харидорӣ кунед. и дар тарафи Коровон Ситиай, дуюм ряда. ина бинед. боз скидка мекунанд шояд. касоне ки мехоҳанд харидорӣ кунанд, мисол аз мо ки доставка кунем ба Русия, намин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, WhatsApp, дар WhatsApp метавонед нависед. ина бинед чӣ хел хушрӯанд. ино тоза итальянский комбахт. боз сангчошон ҳамаш дизайнерский катеоро дода шудагиай, яънем ҷои гулош фақат. ин тарафта боша. ана ин намуд бо лавдоманиёш астай. ҳамин итальянский комбахто аз мода намераванд. набинед гулошона. якчанд подписчик дорем ки хоҳиш карда буданд ки дар бораи намино камакак видео кунед. ман намедонам 2 моҳ пеш ба фикрам видео карда будам. ино қиматтарак будан у вақт. ё ки намедонам сезонуш рафтаеста ки арзонтарак шудагиай ҳозир. ина бинед, каседа ки дар кор боша, марҳамат нависед. мо доставка мекунем. аз дургӣ нишон диҳам, бо пурратар бинед. ина ин намуд бо инаи вайё ҳастай. бархто ҳастай, инаи баргако 800 сомониянд. рангҳои бисёрам хушрӯ доранд. вайшон бархтшон тозаяй, аднатони тозаянд. инаи баргакҳои дига боша 850. баъд аз ана ино ҳаст 850 сомонӣ. то охири видеоро тамошо кунед. бо як намуди дигааш арзонай ушам нишон метам.
инёра бинед чӣ хушрӯан, ҳамааш 850 сомонӣ. ино нархи пешинашон дар ёдум нест, вале чӣ хеле ки гуфтан иноям скидкаш дегай, арзониш дегай. бисёрам рангҳои хушрӯ, нусхаҳои беҳад фасон чӣ хеле ки мегӯянд. якум сорт бархти якум сорт. нархе ки ма гуфта истодам дӯстони азиз дар 3 метрша дар назар дорум. анамино ҳамааш ҳамин нархан. ина бисёр материалҳои хушрӯ. рангошонам аҷоиб. дӯстони азиз, ҳаминора ма мисол ҳам дуюм сортоша видео кардагим, ҳам сеюм сортоша видео кардагим. дидагӣ ҳастед ки мисол дуюм сортош 400 сум буд, сеюм сортош намедонам 280 сомонӣ буданд, 350 сомонӣ буданд, ҳар хел буданд. хулоса на тамошо кунед кадом намудеш ки шумо дар корай ва ман нависед. дигар видеода ман нишон дода будам сортҳои дигарша. анамино ҳамааш 850 сумиянд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодаед ваяй. заминоша бинед бархти тозаяй ва материалошон рангҳои беҳад хушрӯ доранд. немира бинед сангчаҳошам албатта ки беҳад сангчаҳои сифати аъло доранд. вишивкаяй ҳамаш. баъд сангчаҳошона дизайнерски оро додагиянд. ана ин намудоям намехе. ана ин намудош арзонтаракай. боҳози аз ҳамин намудо арзонтаршам ҳаст. нисбат ба мисол 850 сомона. набинед. иш 800 сомонай. ози бо намедонам 550 сомон буд ва ёшам ҳаст. не фиолетовиша бинед, сабзша бинед. чӣ хел хушрӯ метова. бисёр ҳам рангҳои хушрӯ доранд. аз ана ин материал дар саршавии видео ман нишон дода будам, нархш 1150 сум буд. анаи дигар рангошай. марҳамат. лавдоманияй. росте ҳози ма монтаж кардистам видеора. саҳар барвақтай кӯдако хованд, барои ҳавай як лаҳза оромӣ ёфтуму шумода видео кардистам. дӯстони азиз, монтаж кардистам видеора. овозум шояд ки пастарак боша, бахшиши зиёд. не намудош боша. чӣ хеле ки гуфтан 900 сомон. ино ҳамаш вишивка. се ранг дора. ҳама ҷошам хеле вишивкае. ана ин намудо ҳаст. иям аз ин ду рангай 870 сомон. бисёр рангҳои хушрӯ. чӣ хеле ки мебинед материалшам хеле блеск метиҳад, тозае. ана ин намудош боша. ана ино арзонтаран аллакай. ино нисбат ба ваё 550 сомониян арзонтаран. вале рангошон кам мондагия. шояд ки аз анами сабаб арзон карда бошанд ки рангҳои мисол хушрӯш тамом шидагиай. ана ин намудоям ҳаст. иноям нархошон ҳами хел. дӯстони азиз, 550 сомонӣ. хулоса тамошобинони азиз, ин буд имрӯза видеои мо барои шумо. ҳазор раҳмат ки бо мо будед, то охира видеои моро тамошо кардед. умед дорум ки камакакам боша ба шумо писанд омад. агар хоҳед омада аз корвон намин таги нависо дуюм ряд омада харидорӣ кунед.